салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон. Як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, дар назди бозори Нав. Як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 33 микрорайон. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 47 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Султони Кабир. духонага квартира дар 12 этаж қарор дорад, 65 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ин расмо кӯҳна мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, Чикаловский. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа, дар назди бозори Фаровон, пушти стадиони Пахтакор. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа, Шабчароғ, рӯпарӯи стадиони Юнус. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.